наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми тоҷик маҳсуб шуда, тоҷикон онро беҳтар аз ҳамаи дигар орётаборон таҷлил ва баргузор менамоянд. наврӯз дар байни тоҷикон аз даврони бостон бар ҷой мондааст, ки оинҳои зиёдеро дар бар мегирад. дар эҳё ва пайдо намудани ҷойгоҳи баланди давлатӣ ва байналмилалии ҷашни наврӯз хизмати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бузург аст. маҳз бо ташаббуси ин шахсияти шинохтаи сиёсию фарҳангӣ, ҷашни бостонии наврӯз на танҳо дар сатҳи давлатию байналмилалӣ, балки дар кишварҳои ҳавзаи тамаддуни наврӯз бо тантана ва ба таври расмӣ таҷлил карда мешавад, ки шинохту дарки моҳияту муҳимияти он амиқтар мегардад. сокинони ҷамоати деҳоти ҳакимии ноҳияи Нуробод ҷашни байналмилалии наврӯзро бо тамоми оинҳои хосаш бо тантана ҷашн гирифтанд. майдони варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Лайрон базмгоҳи асоси наврӯзии сокинон интихоб гардид. дар ин рӯз сокинони 12 деҳаи ҷамоати деҳоти ҳакимӣ ва дигар ҷамоатҳои ноҳия ба ҳам омада аз наврӯзи байналмилалӣ гарму самимӣ истиқбол карданд. дар майдони варзишӣ сокинони ҷамоати мазкур хони наврӯзии ҳафтсину ҳафтчин, хӯроку шириниҳои лазизи наврӯзӣ, ҳунарҳои дастии қадимии мардумӣ аз қабили сӯзанию гулдӯзӣ омода карда буданд, ки ҳайати меҳмонон аз он дидан намуданд. сокинони ҷамоатро ба ин муносибат намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод таҳният намуд. фарҳанги наврӯз баёнгари покии тан, рӯҳи озоду озодагӣ, наҷобати пиндори нек, гуфтори нек ва кирдори неки ҷомеа, покиву назофати ҳаво, замин, об ва муҳити зист, сеҳатии инсон, парвариши рӯҳи солим мебошад. соли 2009 ҷашни наврӯз аз ҷониби Кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии Созмони Милали Муттаҳид расман ба феҳристи ЮНЕСКО оид ба мероси башарии фарҳанги ҷаҳонӣ дохил карда шуда, 19 феврали соли 2010 Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қаъдномае қабул кард, ки тибқи он ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифт, яъне наврӯз расман ҷашни ҷаҳонӣ шуд. ба иди байналмилалӣ пазируфта шудани наврӯзи оламафрӯз таваҷҷӯҳи оламиёнро боз ҳам ба асли вуҷуди тоҷикон, ба марзу бум, ба таърих ва забон, ба ҳунар ва оини миллати мо ҷалб кард. наврӯз дар дӯстию ба ҳамоии аҳли сайёра ва дар ҳалли масоили мубрами ҷаҳони муосир саҳмгузор аст. наврӯз дар ҳавзаи фарҳанги наврӯзӣ ва таҳкими ҳамкории судманди иқтисодӣ ва равобити тиҷоратӣ дар байни кишварҳои минтақа мусоидат намудааст. наврӯз баёнгари тафаккури таърихӣ, симои маънавӣ, сиришти ахлоқӣ, орзуи ормон ва расму оин буда, давоми мавҷудияташ арзишҳои фарҳангиву миллиро дар таркиби худ ҳифз намудааст. миллати кӯҳанбунёд ва соҳибфарҳанги тоҷик наврӯзро ҳанӯз аз аҳди бостон истиқбол намуда, бо шукӯҳу ҷалоли хоса ҷашн мегирад. баъди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни наврӯз эҳьё шуд ва ба ҳайси ҷашни миллӣ дар сатҳи давлатӣ таҷлил карда мешавад. наврӯз ба восилаи баланд бардоштани ҳувият ва худшиносии миллии мардуми тоҷик ва ифтихор аз гузаштаи миллат табдил ёфтааст. барномаи наврӯзӣ бахши фарҳанги ноҳия ва ҳунарнамоии сарояндагони шинохтаи кишвар анҷомбахши чорабинӣ гардид. дар қисмати дигари чорабинӣ мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор шуд. дар ин рӯз паҳлавонон аз тамоми минтақаҳои кишвар байни ҳам рақобат карданд. ғолибони мусобиқа бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маблағҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд.